салом дӯстони азиз, ман пешниҳоди шуморо интизор ҳастам. шумо пешниҳод кунед ки ҳамаи канали мо чӣ қадар меарзад пул. нархи аввале ки мо мегузорем ин нарх 30,000 мебошад. бо шумо чӣ қадар пул илова мекунед? канали мо 27 ноябри 2017 кушода шудааст ки 3,356,000 просмотр дорад. дӯстони азиз, ин канал фурӯхта мешавад ба нафаре ки оиди ютуб ягон чи хабар дорад. як таҷик самбои тв екатеринбург сюжеташ кушодагӣ аст, сообществаш кушодагӣ аст. гуфтем 3 миллион зиёд просмотр дорад. марҳамат бародарони азиз, нафароне ки аз уҳдаи ютуб баромада метавонанд ва дар бораи ютуб ягон маълумот доранд, марҳамат метавонанд ки ба мо занг зананд ва ин каналро метавонанд харидорӣ намоянд. нархи аввали мо чӣ хеле ки гуфтем 30,000 русӣ мондем, лекин ин маъноиро надорад ки мо дар 30,000 ин каналро ба шумо метиҳем. ман пешниҳод дорам, бародарони азиз, шумо метавонед, ҳар кадоми шумо метавонед нархи навои худро гузоред. ин канал чӣ қадар дар нарх арзанда аст. марҳамат дӯстони азиз, нархҳои худро пешниҳод кунед. агар маъқул шавад, иншоалло ки мо метавонем ки ҳамин каналро ба нафаре диҳем ки пули хуб барои мо пешниҳод мекунад. худо нигаҳбонтон бошад дӯстони азиз. мо дар шаҳри екатеринбург ҳастем. кадомида маъқулай марҳамат даромада канала ба ҳазур тамошо кунад. баъдан нархи худро дар комментария ки дар номерҳои телефони мо нависад. худо нигаҳбонтон бошад.